чаро занҳоро дар видеоат маҳкам мекунӣ? Як нафар такроран 3 бор ин саволро дода ку ответ биде. Одатан ин савол баъзан ба ман мешавад ва имрӯз хостам ки инро видеоӣ ҷавоб диҳам. Як зан номуси якчанд мард, падар, ака, додар, тағо, амак, бобо, шавҳар, хулоса номуси як авлод гӯем ҳам хато намекунем. Ҳамин тавр не? Агар рафту ягон зан тасодуфан дар видеои ман омад, ман маҳкам накардам ва ин видео садҳо ҳазор просмотр мегирад, шояд яке аз ин мардҳо, шояд худи зан, шояд яке аз авлоди ин зан ин видеоро мебинад ва нороҳат мешавад. Ман намехоҳам ки видеои ман сабаби нороҳатии дигарон бошад ва ё ин ки меҳнат карда видео гузоштам, пас аз муддати занг зада илтимос мекунам ки ҳамон видеоро маҳкам кун ва ин чиз барои ман низ яъне нороҳаткунанда мешавад. Дуюм, шахсан худи ман ин чизро дӯст намедорам. Ба ман ҳам маъқул нест ки ягон наздикони ман низ тасодуфан дар интернет ба видео омада паҳн шаванд ва чизеро ки барои худам намехоҳам, барои дигарҳо низ инро намехоҳам. Ин аст ҷавоби ман. фикрҳои шуморо ҳатман дар комментария интизорам. Албатта дар ин фикри ман ҳама розӣ шуда наметавонад, ман боварӣ дорам. Шояд баъзеҳо мегӯянд ки асри 21 ҳеҷ боке надорад, муҳим дилаш рост бошад ва дигар чизҳо. Шояд як қисми аудитория ҳамфикри ман бошанд. Шумо ҳамфикри ман ё муқобили фикри ман ҳастед? Фикрҳои шуморо дар комментария интизорам.